Салом алейкум бародаро 10 та модели нав гирифтагим дар контейнер нав сардан бачаҳо аз 32 камерака 52 замура камера кесем бачаҳо лайк абчиқен подписаться фаромӯш накунед. Номеремон 907 89 18 18 шаҳри Қурбонтепа бозори Фаровон дукони 121 ва телефонгузори кӯчаи Баҳур бачаҳо ина тамошо кунед. ҳамаи модел аст бозори Фаровон дукони 121 бо телефонгузори кӯчаи Баҳур кадом дар чиқи телефони маъқул бошад дар камтара бинависад. Инак бачаҳо аз 32 гуфта будаен на 32 нархиш 2300 сом 128 га аз 32 наверам мегам бачаҳо ина тамошо кунед. ҳама модел телефонҳо ҳастанд. тамошо кунед бачаҳо инаш А52 А52 гуфта дам бачаҳо камтинада А52 намеяд нархиш 3200 сом А52 шумо телефонотона биёрем болои 6 бутен мешавад ё ҳамаш бачаҳо документалия коробкаҳошон ҳастанд. коробкаҳошон ҳамаш ҳастанд бачаҳо ҳама модел телефони ҳастанд. подписаться кунед лайк фаромӯш накунед. шумо телефонотона биёрем болои 6 бутен мешавад. ин айфон гуфта будам бачаҳо айфон айфон 7 128 гашай нархиш 1500 сом 128 гашай айфон 7 неш айфон 8 2000 сом нархиш застани зурат айфонаш коробкаш хатия неч хеле кадеса модель телефон аст. шумо телефонотона биёрем болои 6 бутен мешавад. номеремон 907 89 18 18 лайк абчиқен подписаться фаромӯш накунед бачаҳако. шумо чиқи телефони маъқулат дар камтар носен иншоалло канали оянда дар борашон гап мезанем. лайк абчиқен бачаҳо подписаться фаромӯш накунед. номеремон 907 89 18 18 телефонгузори кӯчаи Баҳур мегӯянд ҳар рӯз бачаҳо бузург